дар экосистемаҳои табиӣ паррандаи дуғдоғи зебояк паррандаи нодиртарини сайёраи замин маҳсуб меёбад. Паррандаи дуғдоғи зебояк дар таъмини устувории экосистемаҳои биёбон, нимбиёбон ва дашту нимадаштҳо аҳамияти биологӣ дорад. Дуғдоғ аз калимаи русӣ драфакрасавка гирифта шудааст. Аз ин лиҳоз онро дуғдоғи зебояк ном мебаранд. дар шароитҳои табиии Тоҷикистон ареали паҳншавии ин паррандаи нодир дар солҳои 50-уми асри бистум дар соҳилҳои дарёҳои Панҷ, Вахш, водиҳои Ҳисору Зарафшон бо шиддат меафзуд ва то солҳои 1971 ба 70 сар расида буд. Дар кишварҳои Аврупо бошад, дуғдоғи зебояк пурра маҳв шуда, он пурра аз байн рафтааст. Дуғдоғи зебояк дар минтақаҳои дашту нимадаштҳо ва дар заминҳои чарогоҳ ба шудгорнашаванда, хусусан дар биёбон ва нимбиёбон дар масоҳати 10-12 ҳазор гектар ба назар мерасад. дуғдоғи зебояк паррандаи калонҳаҷми бузурги ёбоӣ мебошад, ки вазнаш аз 7 то 16 килограмм ва дар баъзе ҳолатҳо то 20 килограмм мерасад, ки аз ҷиҳати вазн яке аз паррандаи калонтарин дар табиат ба ҳисоб меравад. вобаста аз мавсими сол ранги бадани он тағйир меёбад. дар табиат ду намуди дуғдоғи зебояк дида мешавад. намуди якуми он отис тарда ва намуди дуюм отис тарда дубовск мебошад. давраи тухмгузории дуғдоғи зебояк аз нимаи моҳи апрел ва охирҳои моҳи май оғоз мешавад. дуғдоғи зебояк дар лонаҳои қутрашон 25-35 сантиметра ва дар чуқурӣ 5-10 сантиметр аз 1 то 2 тухм мегузоранд. дар сурати талафёбии тухм онҳо такроран моҳи июн тухм гузошта дар зарфи 28 рӯз аз он чӯҷа мебарояд. лонаи дуғдоғҳои зебояк дар масофаи 35-40 метр гузошта шуда, андозаи тухми он бошад ба 73-90 миллиметр мерасад. ранги тухмаш мураккаби зарчатоби хокистаранг, дар баъзе ҳолатҳо каме кабуди осмонранг аст. дуғдоғи зебояк дар муҳити кушодаи саҳро аксар маврид ҳарос дорад ва ҳолати дар масофаи 150-200 метр қарор доштани инсон ё дигар душманҳои табиияш тез парвоз мекунад. дуғдоғи зебояк бо истифода аз болҳои инкишофёфтааш баландпарвоз аст. саршумори дуғдоғи зебояк дар сайёраи замин ба 51200 сар мерасад, ки аз ин шумора 22 сари он дар Тоҷикистон дида мешавад. тибқи таҳлилҳои олимони соҳа, дар шароити табиии Тоҷикистон давоми 100 солаи охир шикорчиён саршумори ин навъи паррандаро дар кишвари мо хеле кам карданд. ареали паҳншавии дуғдоғи зебояк бештар минтақаҳои мағзору ботлоқзорҳо мебошад. ҳамасола дуғдоғи зебояк аз давлатҳои Аврупо ба Осиё кӯчиши биологӣ мекунад. вобаста аз шароитҳои табиат ва мавсими сол дуғдоғи зебояк ба кишварҳои иқлимаш мӯътадил бештар кӯч мебандад. дуғдоғи зебояк аз олами наботот, қоқу, ғубайрои ёбоӣ, исфанди саҳроӣ, себарга, юнучқа, карам, шалғам, нахуд, мош, лубиё, ҳашаротҳо ва дигар намуди хазандагонро ҳамчун ғизо истифода мебарад.
дуғдуғи зебояк ба китоби сурхи Тоҷикистон, китоби сурхи Иттиҳоди Шӯравӣ ва Иттифоқи байналхалқии ҳифзи табиат дохил карда шудааст. дар экосистемаи биёбон ва нимбиёбони маъмугои бешаи палангон яке аз паррандаи нодиртарини сайёраи замин дуғдоғи хушрӯяк сукунат дорад. Паррандаи дуғдоғ ки яке аз паррандаҳои нодиртарин ба шумор равад ҳам, аммо экосистемаҳои табиати Тоҷикистон тавонист ки имрӯз саршумори дуғдоғи хушрӯякро дар муддати 3 соли охир аз 8 сар ба 22 сар расонид ва имрӯз шароитҳои зиёд барои паррандаи дуғдоғи хушрӯяк вуҷуд дорад ва ҳаминро қайд намуд ки паррандаи дуғдоғ дар тури ҷараёни эволюсия тавонист ки дар биёбони тафсон ва нимбиёбону даштҳо сукунат карда ареали худро нигоҳ дошт ва имрӯз боиси хурсандиовар аст ки дар қисмати ҷанубию ғарбии маъмугои бешаи палангон имрӯз паррандаи дуғдоғ сукунат дорад ва парваришгоҳи махсус барои зиёд кардани паррандаи дуғдоғи хушрӯяк ташкил карда шудааст ва айни ҳол дар ин минтақа зиёда аз 8 ҷуфт паррандаи дуғдоғ парвариш карда мешавад ва бояд ҳаминро қайд намуд ки паррандаи дуғдоғ ки яке аз паррандаҳои серҳаракат ва паррандаи зеботарин ба ҳисоб меравад, дар таснифоти аз ҷиҳати зебогӣ, аз ҷиҳати хушхонӣ дар ҷаҳон дар ҷойи сеюм қарор дорад ва хушхонии паррандаи дуғдоғ имконият медиҳад ки инсонро аз фароғати табиати биёбони тафсону гармо яъне ҳаловат бахшад. Паррандаи дуғдоғ ҳамчунин дар экосистемаҳои табиии биёбон ва нимбиёбону даштҳо дар танзими ҳашаротҳои зараррасон, танзими хазандаҳо ва обхокиҳо роли нақши биологӣ дорад. ҳифзу нигоҳубин ва зиёд намудани саршумори ин паррандаи нодир вазифаи ҳар як фард ба ҳисоб меравад, то садои форами ин паррандаи нодир боз садсолаҳо дар дашту биёбонҳо садо дода дар гӯши мардум абадан боқӣ бимонад.